ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷанбасии барномаи иттилооти навидро мустақиман манзури шумо мегардонем. дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода, Соро Холиқназарова ва сурдатарҷумон Қурбонали Сатторов. Салом. имрӯз дар шаҳри Душанбе таҳти раёсати муовини якуми сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳоким Холиқзода ҷаласаи комиссияи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба татбиқи ҳуқуқи байналмилалии башардӯстӣ баргузор гардид. дар кори он намояндагон аз вазорату идора, кумита, муассиса ва ташкилоти байналмилалию ҷамъиятӣ ширкат намуданд. ҷаласаи комиссияи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба татбиқи ҳуқуқи байналмилалии башардӯстиро Ҳоким Холиқзода, муовини якуми сарвазири кишвар, раиси комиссияи мазкур оғоз намуда изҳор дошт ки ҷумҳурии Тоҷикистон аз 1 апрели соли 2000 дар баробари 164 мамлакати дунё узви конвенсияи Созмони Милали Муттаҳид оид ба маъни истифода, захирасозӣ, истеҳсол ва таҳвили минаҳои зидди пиёдагард ва нобудсозии онҳо мебошад. Ба таъкиди ӯ, ҳар сол пас аз ба итмом расидани мавсими поксозии башардӯстонаи минаҳо, ҷаласаи комиссияи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба татбиқи ҳуқуқи байналмилалии башардӯстӣ бо мақсади баррасии ҳисоботи фаъолияти муассисаи давлатии Маркази Миллии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои минаҳо баргузор мегардад. Сипас дар ҷаласа Муҳаббат Иброҳимзода, директори муассисаи давлатии Маркази Миллии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои минаҳо оид ба фаъолияти ин муассиса дар соли ҷорӣ ҳисобот манзур намуд. Номбурда аз ҷумла гуфт ки аз соли 2004 сар карда то охири ноябри соли 2024 дар 23 ноҳияи наздисарҳадии Тоҷикистон, Афғонистон ва ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ 435 майдони хатарнок дар масоҳати 35.9 миллион метри мураббаъ аз мина ва лавозимоти нотаркидаи ҷанги тоза ва дар натиҷа 133,287 мина ва лавозимоти нотаркидаи ҷангӣ пайдо ва нобуд карда шуд. Дар идомаи кори ҷаласа намояндагон аз дигар созмону ташкилоти хориҷӣ ва шарикони рушд изҳори назар намуданд. Зикр рафт ки дар давоми солҳои 2019-2024 дар натиҷаи гузаронидани тадқиқот 62 майдони хатарноки бо мина ва лавозимоти нотаркидаи ҷангӣ олода, ҳамчун майдони нав бо масоҳати 10,8 миллион метри мураббаъ барои поксозӣ ба қайд гирифта шуд. Айни замон масоҳати 1240 гектар барои тоза кардан боқӣ мондааст. Дар анҷоми ҷаласа нақшаи комиссияи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба татбиқи ҳуқуқи байналмилалии башардӯстӣ барои соли 2025 тасдиқ гардид. дар прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқи кишвар доир гардид. дар ҷаласа ҳолати риоя ва иҷрои санадҳои амалкунандаи мамлакат мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифта шуд. 6 декабри соли 2024 дар прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти раиси прокурори генералии ҷумҳурии Тоҷикистон генерал-полковники Адилия Юсуф Аҳмадзод ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар ҷаласа аъзоёни шӯрои ҳамоҳангсозӣ, роҳбарони вазорати корҳои дохилӣ, кумитаи давлатии амнияти миллӣ, агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия, агентии назорати маводи нашоварӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок намуданд. ҳамчунин дар ҷаласаи шӯро роҳбарони як қатор вазорату идораҳо, прокуророн ва сардорони раёсатҳои вазорати корҳои дохилӣ ва кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ширкат варзиданд. дар ҷаласа ҳолати риоя ва иҷрои қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи озодии виҷдон ва иттиҳодҳои динӣ, ҳолати иҷрои қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муқовимат ба экстремизм, терроризм ва самаранокии фаъолияти оперативии ҷустуҷӯӣ, мурофиавӣ ва профилактикӣ дар ин самт ва тафтиши пешакӣ доир ба ҷиноятҳои хусусияти террористӣ, экстремистӣ дошта баррасӣ гардиданд. шӯрои ҳамоҳангсозӣ вазифаҳои навбатии мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва мақомоти дигари давлатиро оид ба тақвияти мубориза бо терроризм ва экстремизм дар партави дастури супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муайян намуда дар ин хусус қарорҳои дахлдор қабул намуд. бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 4 декабри соли 2024 таҳти рақами 882 интихоботи даъвати нави вакилони маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, маҷлисҳои вакилони халқи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳо, шаҳри Душанбе, шаҳру ноҳияҳо ва ҷамоатҳои шаҳраку деҳот рӯзи 2 марти соли 2025 таъин гардидааст. мутобиқи ҳамин фармон интихоботи даъвати нави аъзои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон 28 марти соли 2025 баргузор хоҳад шуд.
امروز تحت راهبری رئیس کمیسیه مرکزی انتخابات و رایپرسی جمهوری تاجیکستان خدایورزاده بختیار تور جلسه کمیسیه مرکزی برگزار گردید که در آن مسائل‌های وابسته به انتخابات دعوت نو وکیلان مجلس عالی و مجلس‌های محلی وکیلان خلق، جماعت‌های شهرک و دهات مورد بررسی قرار گرفتند. در جلسه نقشه تقویمی چاره‌بینی‌ها اوید به آمادگی و گذراندن انتخابات تصدیق گردید که آن مسائل‌های تشکیل و برگزار نمودن انتخابات را در همه زینه‌های مقامات نمایندگی در بر گرفته است. مطابق ماده 12 قانون کنستیتوسیونی جمهوری تاجیکستان درباره انتخابات مجلس عالی جمهوری تاجیکستان با قرار کمیسیه مرکزی انتخابات در قلمرو جمهوری 41 حوزه حدودی یک مندته اوید به انتخابات وکیلان مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان تأسیس داده شد. همچنین در جلسه یک قطار سندهای دستوری برای کمیسیه‌های پایانی انتخابات وکیلان مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان و دستورالعمل‌های نمونه‌ای برای کمیسیه‌های انتخاباتی وکیلان به مجلس‌های محلی وکیلان خلق و جماعت‌ها از جمله دستورالعمل کمیسیه حوزوی انتخابات اوید به انتخابات وکیلان مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، دستورالعمل کمیسیه اوچاسکوی انتخابات اوید به انتخابات وکیلان مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، ترتیب پیشبری و به قیدگیری نامزدهایی که از جانب حزب‌های سیاسی پیشبری شدند، ترتیب پیشبری و به قیدگیری نامزدهای با راه خود پیشبری پیشنهاد شده و غیر بررسی و تصدیق کرده شدند. همزمان قید گردید که کمیسیه مرکزی انتخابات و رایپرسی جمهوری تاجیکستان در همکاری با نهادهای دولتی و اتحادیه‌های جمعیتی با رعایت طلبات کنستیتوسیون و قانون‌های جمهوری تاجیکستان بهر تأمین حقوق انتخاباتی شهروندان، اینچنین فراهم آوردن شرایط برابر برای سوبیکت‌های روند انتخابات همه‌جانبه مساعدت خواهد کرد. ҳамасола 7 декабр дар ҷумҳурӣ рӯзи кормандони мақомоти молия қайд карда мешавад. Бахшида ба ин санад дар вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки роҳбарият ва кормандони дастгоҳи марказӣ, сарраёсату раёсатҳои вазорат дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва вилоятҳои Суғду Хатлон чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. Шарҳи бештар дар гузориши ҳамкорони мо. در چورابینی تنتنوی بخشیده به روزی کارمندان مقامات مالیه، وزیر مالیه جمهوری تاجیکستان فیض‌الدین قوارزاده اهل تولار و در سیمای آنها تمام کارمندان ساحه را با این عید کسبی تبریک و تهنیت گفته به آنها در اجرای وظیفه و عهده‌داری‌هایشان برای کامیابی تمنا نمود. ذکر شد که با شرافت استقلالی دولتی، دستور و هدایت‌های پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم انعامعلی رحمان، عملی سازی سیاست با برار و موفق حکومت جمهوری تاجیکستان و تطبیق اصلاحات در نظام مالیه دولتی، وزارت مالیه جمهوری تاجیکستان امروز همچون ساختاری صلاحیت دار و تطبیق کننده سیاست دولتی وظیفه عهده‌داری‌های خود را اجرا کرده ایستاده است. تامین عهده‌داری‌های مجموعی دولتی به خصوص اجتماعی و بیرونی دولتی از هر یک کارمند مقامات مالیه کشور مسئولیت بلند کسبی را طلب می‌نماید که خوشبختانه امروز این رسالت از جانب کارمندان دستگاه مرکزی، مؤسسه‌های زیرتابع و سرریاست و ریاست‌های وزارت در ولایت مختار کوهستانی بدخشان، ولایت‌های سوغد و ختلان، شهر دوشنبه و شهر و ناحیه‌های تابع جمهوری اجرا گردیده ایستاده است. گفته شد که محض همین فعالیت صداقتمندانه و کار و پیکاری از صدق انجام داده کارمندان مقامات مالیه مملکت است که امروز در سمت پرداخت مزد مهنت کارمندان ساحه‌های اجتماعی، نفقه، جبران پولی و کمک پولی ها بهتر گردیدن خدمت رسانی های طبی کمبودی جدی به نظر نمی رسد و نقشه مبلغ گذاری ساحه های اقتصادی و اجتماعی تامین می باشد. در چورابینی یک قطار کارمندان دستگاه مرکزی و مؤسسه های تابع وزارت با مکافات ها از جمله اعلاچی مالیه جمهوری تاجیکستان و سپاسنامه و افتخارنامه ها سرفراز گردانیده شدند. باید گفت که سال از سال شرایط کاری در مؤسسه و اداره های مقامات مالیه جمهوری بهتر گردیده. سال 2021 بنای نوی وزارت مالیه به استفاده داده شد که آغاز سازندگی های عظیم در ساختار مهم و کلیدی دولت مقامات مالیه جمهوری دانسته می شود. همچنین بناهای نوی ریاست های وزارت مالیه در ناحیه های تاجیک‌آباد و لغش، ونج و اشکاشیم با اشتراک به واسطه پیشوای معظم ملت محترم انعامعلی رحمان مورد استفاده قرار داده شده. بنیاد انشاءات ساحه در دیگر شهر و ناحیه ها ادامه دارد.
در агентии хизмати давлатӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба ифтихори рӯзи ҳуқуқи инсон ва соли маърифати ҳуқуқӣ конференсияи илмии амалӣ таҳти унвони ҳуқуқ ба хизмати давлатӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардид. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. роҳбарияти агентии хизмати давлатӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон конференсияро оғоз намуда зикр карданд ки эълони соли маърифати ҳуқуқӣ иқдоми муҳим ва арзишманд буда барои баландбардоштани тафаккури ҳуқуқии хизматчиёни давлатӣ, қонуният ва адолати иҷтимоӣ асоси воқеъ мегузорад. хизмати давлатӣ ин фаъолияти касбии хизматчиёни давлатӣ мебошад ки барои таъмини иҷрои ваколатҳои шахсони мансабдори ҳокимияти давлатӣ тавассути амалӣ намудани салоҳияти мақомоти давлатӣ муқаррар гардид. хизмати давлатӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун ҷузъи ҷудонопазири низоми идоракунии давлатӣ ташаккул ёфт. зикр гардид ки тавассути сиёсати созандаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон такмили низоми идоракунии давлатӣ ва ташаккули хизмати давлатӣ аз ҷумла масъалаҳои таъминоти кадрӣ ва истифодаи оқилонаи иқтидорҳои кадрӣ, тайёр намудани мутахассисони соҳаи идоракунии давлатӣ, такмили ихтисос ва аз нав тайёркунии хизматчиёни давлатӣ ба вазифаҳои афзалиятноки давлатӣ табдил ёфтанд. дар ин чаҳурабинӣ албатта мавзӯъҳои мубрам баррасӣ хоҳанд шуд ва он мавзӯъҳое ки дар бахши низоми хизмати давлатӣ дахл доранд бевосита ба самти ҳамон низоми хизмати давлатӣ равона гардиданд. мо ки ҳамчун намояндаи ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳастем, аз нигоҳи ҳуқуқи инсон, таъминоти ҳуқуқи инсон, кафолати таъмини ҳифзи ҳуқуқи инсон дар низоми хизмати давлатӣ мавзӯи худро баррасӣ хоҳем кард. таъмини ҳифзи ҳуқуқи инсон дар низоми хизмати давлатӣ яке аз унсурҳои асосии густариш ва инкишофи ҷомеадории ҷумҳурии тоҷикистони имрӯза аст. яъне агар назар кунем ба маҳаки ҳуқуқи инсон, ин ҳолате мебошад ки аз рӯи тамоми унсурҳо дар тамоми қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон дар тамоми самтҳои фаъолияти давлатдорӣ дарҷ гардиданд, аз хусусан дар низоми хизмати давлатӣ низ. баромадкунандагон қайд карданд ки қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи хизмати давлатӣ нахустин маротиба аз 13 ноябри соли 1998 ва дар таҳрири нав аз 5 марти соли 2007 қабул гардида ба ташаккул ва рушди хизмати давлатӣ заминаи воқеъ гузошт. ниҳоди хизмати давлатӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон дар солҳои соҳибистиқлолӣ ташаккул ёфта ҳоло ҳам дар марҳилаи пешрафт қарор дорад. дар хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон низ дар ҳошияи соли маърифати ҳуқуқӣ дар мавзӯи рӯзи ҳуқуқи инсон ва маърифии дастовардҳои ҷумҳурӣ дар соҳаи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд ҷаласа баргузор шуд. шарҳи бештар дар матлаби навбатии барнома. соли маърифати ҳуқуқӣ ва афзалиятҳои он дар заминаи ҳамоиш дар хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дастовардҳои соҳаи ҳуқуқ муаррифӣ шуда, дурнамои соҳа ва хоса таҳкими раванди боз ҳам баландбардоштани маърифати ҳуқуқии аҳолӣ баррасӣ гардид. ҷумҳурии тоҷикистон хоса ҷомеаи адолатпарвари он дар як замони начандон тӯлонӣ тавонист тариқи қабули санади муҳиму тақдирсоз ва танзимкунандаи тамоми самтҳои фаъолият, яъне конститутсия, аз ҷумла дигар санадҳои қонунгузорӣ, меъёрҳои бунёдии фаъолияти давлати демократӣ, асосҳои сохти он, муқаддас будани ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрвандро баҳри саодати ҳар фарди кишвар муҳайё созад. дар ҷамъомад роҳбарияти хадамоти гумрук, намояндагони ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии тоҷикистон, ҳуқуқшиносон иштирок намуда зикр карданд ки донистани муқаррароти санадҳои меъёрию ҳуқуқӣ зиракии сиёсии ҳар шахсро таҳким ва тақвият мебахшад. дар ин замина эълон гардидани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ ба дурнамои неки таҳкими низоми демократӣ, ҷомеаи адолатпарвару ҳуқуқмеҳвар ва қонунсолор мусоидат менамояд. дар хотима бори дигар иброз гардид ки ҷумҳурии тоҷикистон дар самти риояи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва ҳифзу таъмини адолат дар ин самт ба дастовардҳои беназир ноил гардидааст ки пеш аз ҳама дар ин кор саҳми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хеле бузург аст. аз ҷумла таъсиси мақомоти ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон, ваколатдор оид ба ҳуқуқи кӯдак ва дигар сохторҳое ки бевосита ба ҳуқуқи инсон сару кор доранд, намунаи возеҳ ва самараи ташаббусҳои арзишманди пешвои миллат дар бахши таҳкими мақому манзалати инсон ва ҳуқуқу озодиҳои ҳар фард мебошад.
ҳамасола 9 декабр дар саросари ҷаҳон ҳамчун рӯзи байналмилалии мубориза бар зидди коррупсия қайд карда мешавад. Бахшида ба ин сана дар шаҳраки донишҷӯёни Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон бо иштироки кормандони раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва устодону донишҷӯёни факултетҳои иқтисодии донишгоҳ дар мавзӯи хатари коррупсия ба иқтисоди миллӣ семинари илмӣ амалӣ баргузор гардид. шарҳи бештар дар гузориши ҳамкорони мо. семинари илмӣ амалӣ дар мавзӯи хатари коррупсия ба иқтисоди миллӣ дар шаҳраки донишҷӯёни Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон бо намоиши роликҳои тарғиботӣ дар бораи коррупсия ва амалҳои хусусияти коррупсионӣ дошта ва оқибатҳои он шурӯъ гардид. семинар бо ибтикори раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ҷараён гирифта, дар он устодон ва донишҷӯёни факултетҳои иқтисодӣ иштирок намуданд. масъулини донишгоҳ вобаста ба аҳамияти таҷлили рӯзи байналмилалии мубориза бар зидди коррупсия ки ҳамасола 9 декабр қайд карда мешавад, оқибатҳои хисороти ин падидаи манфию хатарзоб ба амнияти иқтисодии кишвар ва сатҳҳои мухталифи сиёсати зидди коррупсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон ибрози андеша карданд. мақсади асосии семинар баланд бардоштани мафкураи зидди коррупсионӣ ва маърифати ҳуқуқи аҳли ҷомеа, пешгирӣ намудани содиршавии ҳуқуқвайронкуниҳои коррупсионӣ, таъмини иҷрои қонунҳо ва барномаҳои давлатии зидди коррупсионӣ арзёбӣ мешавад. баргузории чунин ҳамоишҳо, баргузории чунин конференсҳо метавонад ки коррупсияро ҳамчун омили боздорандаи иқтисоди миллӣ аз байн барад ва мо тавонем ки заминаҳои мусоидро барои рушди иқтисоди миллӣ фароҳам орем. инчунин дар кори конференс барномаҳо мавзӯъҳои мубраме ки дар доираи ҳадафҳои стратегии кишвар амалӣ шуда истодаанд баррасӣ мегардад ва барои аз байн бурдани омилҳои коррупсионӣ ва махсусан худи коррупсия дар иқтисоди миллӣ махсусан дар соҳаҳои афзалиятноки иқтисоди миллӣ тавсияҳо пешниҳод карда мешаванд ки фикр мекунам барои рафъи ин омили барои ҷомеа зарарнок мусоидат менамояд. иштирокчиёни дигар низ дар мавзӯъҳои шарҳу тавзеҳи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муқовимат ба коррупсия, моҳият ва таъиноти стратегияи давлатии муқовимат ба коррупсия дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 маъруза ироа намуданд. маврид ба зикр аст ки ташкил ва баргузор намудани чорабиниҳо барои пешгирӣ намудани содиршавии ҳуқуқвайронкуниҳои коррупсионӣ ва дар маҷмӯъ иҷрои санадҳои меъёрии ҳуқуқии зидди коррупсионӣ заминаи мусоид фароҳам оварда ба пас гардидани сатҳ ва шиддати коррупсия мусоидат менамояд. дар интиҳои семинар миёни иштирокдорон ва маърузачиён саволу ҷавобҳои судманд сурат гирифта ба саволҳои пешниҳодшуда посухҳои қонеъкунанда дода шуд. имсол аз таъсисёбии ҳизби халқи демократии тоҷикистон 30 сол пур мешавад. ба муносибати ин санаи тарихӣ дар шаҳри Исфара бо иштироки аъзо ва собиқадорони ин ҳизби бо нуфузи мамлакат ҷамъомадии дона баргузор гардид. тафсилот дар гузориши навбатии мо. бахшида ба 30-умин солгарди таъсисёбии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар коқи фарҳанги шаҳри Исфара бо иштироки аъзои кумитаи вилоятии ҳизб, раиси шаҳри Исфара, роҳбарони кумитаи иҷроияи шаҳрӣ ва ташкилотҳои ибтидоии ҳизб ҳамоиши идона баргузор гардид. дар даромадгоҳи қасри фарҳанг асарҳои пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва маҳсули дасти ҳунармандони мардумӣ ба маъризи тамошо гузошта шуда буданд. дар рафти ҷамъомади идона таърихи таъсисёбии ҳизби халқии демократии тоҷикистон ва нақши он дар таҳкими истиқлолияти давлатӣ тазаккур дода шуд. зимнан гуфта шуд ки ҳизби халқии демократии тоҷикистон бо азму талошҳои бевоситаи президенти мамлакат, раиси ҳизб муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъсис ёфта то имрӯз чун ҳизби созанда ва пешбаранда фаъолият намуда дар рушди иқтисодиву иҷтимоӣ ва сиёсиву фарҳангии кишвар нақши азим гузоштааст. ҳизбро аз он ҷиҳат ҳизби халқии демократӣ мегӯянд ки ҳадафи асосияш хизмат ба халқ ва фароҳам овардани шароити арзандаву шоиста барои зиндагии халқ мебошад. дар рафти ҳамоиш ҳамчунин ҷиҳати боз ҳам беҳтар ба роҳ мондани корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ дар самти баланд бардоштани ҳисси ватандӯстӣ, арҷ гузоштан ба арзишҳои милливу фарҳангӣ ва таърихӣ таклифу пешниҳодҳо садо доданд. дар охир ба як гурӯҳ фаъолон ва собиқадорони ҳизб барои саҳму нақшашон дар пешбурди корҳои ҳизбӣ сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуданд. санъаткорон бо тараннуми ватан, фазои осудаву ороми сарзамин ва соҳибихтиёрии милливу давлатӣ ба нишасти идона шукӯҳу шаҳомати тоза зам намуданд.
روزهای آخر هفته روان وضع هوا در مملکت یک بار تغییر خواهد یافت. با اطلاع متخصصان اگنتی آب و هواشناسی تاجیکستان 2 روز آینده در جمهوری هوای نااستوار به عمل آمده، باریدن برف و باران در نظر است. گزارش در این باره. اگرچه ششم روز فصل زمستان است و هوا آفتابی، ولی وضع هوا از سنه 7 دکبر یک بار تغییر خواهد یافت. اگنتی آب و هواشناسی مملکت خبر می‌دهد که روزهای 7 دکبر وضع آب و هوا در جمهوری نااستوار گردیده. در ولایت مختار کوهستانی بدخشان، ولایت ختلان، ناحیه‌های تابع جمهوری و شهر دوشنبه بارش باران و بعداً تبدیل یافتن آن به برف پیشگویی کرده می‌شود. در این روزها حرارت هوا در ولایت سوخت اساساً سرد گردیده. تنها در ناحیه‌های شهرستان و عینی بارش باران و برف به عمل خواهد آمد. وابسته به استواری وضع هوا در آخر این هفته کمیته حالات فوق‌العاده و مدافع گراجدانی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان از اهالی خواهش می‌نماید که از سردی‌های در پیش ایستاده خود و نزدیکانشان را احتیاط نمایند. روزهای 7 و 8 دکبر سال روان در حدود مملکت یک بار نااستواری باد و هوا به طریق بارشات باران در اول که بعداً به برف مبدل می‌گردد پیشنهاد شده است. غیر از این باید قید نمود که وضعیت شمال سخت و از اون جمله اساسی به اونی که 93% مملکت ما کوهسار است و راه‌های اساسی که می‌پیوندند مرکز را طریق عقبه‌ها و راه‌های کوهی می‌گذارند. در این روزهایی که بارشات می‌شود پس‌شوی حرارت هوا که در نوبت خود به یخبندی راه‌ها آورده می‌رساند هم نیز پیشگویی شده است. غیر از این باید قید نمود که فرآمدن تورمیق هم روزهای 7 و 8 در راه‌های کوهی مخصوصاً خیلی خفش زیاد می‌گردد. در نتیجه بارشات شدید برف که مخصوصاً در منطقه‌های کوهی شدید می‌گردد، باید ذکر نمود که احتمالیت فرآمدن ترمه و از آن جمله فرآمدن سنگریزش زیاد می‌گردد و اصلا مهمش ما مراجعه می‌کنیم به رانندگان، اون اشخاصی که امروز نیت سفر کردن دارند طریق شهرهای دوشنبه خوجند، دوشنبه خوروغ، دوشنبه وحدت رشت، در مد اول باید که اوید به وضع هوا راه‌ها معلومات پورا گرفته واسطه‌های نقلیاتی خود را آماده ساخته بعداً سفر را تحریز نمایند. اگر امکانیت باشد روز 8 از سفر نمودن طریق منطقه‌های خفناک خودداری کنند، چون بار دیگر تکرار می‌کنیم یخبندی در راه‌های کوهی خیلی خفش بلند می‌گردد و البته در این روزها خواهشمندیم آن اشخاصی که واسطه‌های نقلیاتی دارند از بیانی که وضعیت شمال هم شدید می‌یابد در زیر درختان و ناقل‌های برقی واسطه‌های نقلیاتی خود را نگذارند تا از ویرانشوی آنها امین باشند و البته هنگام رخ دادن این اون حادثه هر یک شهروند می‌تواند با کمیته به رقم یگانه 112 یا با قسم نوبدار به رقم 93 880 28 19 در تماس باشد. ما با اهالی مراجعه کرده خواهشمندیم در این روزها پس‌شوی حرارت هوا یعنی رطوبت هوا از مینوس هم می‌فراید. بنابراین خواهشمندیم وابسته به باد و هوا سر لباس پوشند تا اینکه از پنجشوی بیماری‌های موسمی امین باشیم. بارش باران و بعداً تبدیل یافتن آن به برف پس‌شوی حرارت هوا خطر یخبندی را بیشتر نموده باعث ریزش سنگ و لغزش ترمه نیز می‌گردد. در این رابطه کمیته حالات فوق‌العاده و مدافع گراجدانی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان بار دیگر به ساکنان و مهمانان کشور مراجعه نموده توصیه می‌دهد که در این روزها از رفتن به سفر یا به خط سیرهای سیاحی و سیر و گشت را به مناطق کوهی خودداری نمایند. همچنین کمیته حالات فوق‌العاده و مدافع گراجدانی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان از اهالی دعوت می‌کند که هنگام حرکت از عقبه‌ها و راه‌های کوهی احتیاط کار باشد. به اطلاع منبع بارش باران و برف اساساً سنه 8 دکبر در نظر داشته شده در این روز حرارت هوا نیز خیلی پست خواهد رفت. مسلماً نااستوار گردیدن وضع هوا باعث زیادشوی بیماری‌های موسمی می‌گردد. پس هر یک ما را ضرور است که به خاطر حفظ سلامتی خود در این روزهای سرد زمستان از احتیاط کار بگیریم. با مقصد پیشگیری صدمه‌های نقلیاتی، برطرف نمودن کمبودی‌های تکنیکی واسطه‌های نقلیات، تأمین حرکت منظم автомашинаҳо در راه‌ها در تمام قلمرو جمهوری از جانب کارمندان ریاست بازرسی دولتی اتومبیلی جمهوری تاجیکستان چاره‌بینی مقصدناک با نام معاینه تکنیکی دایر گردیده ایستاده است. ضمن عملیات کارمندان بازرسی قانونشکنی بعضی از رانندگان آشکار گردید. در همین بستگی مسائل وابسته به آمادگی مؤسسه‌های نگهداری راه‌های автомобилгард ба зимистон ва насби аломатҳои роҳ низ аз масъалаҳои муҳими таъмини бехатарии ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар мавсими зимистон дониста мешавад. мақсад аз гузарондани амалиёти мазкур пеш аз ҳама пешгирӣ намудани ҳодисаҳои роҳу нақлиёт, бартарафнамоии тамбашавии кӯча ва роҳҳо, ошкор намудани қоидаваронкуниҳои дағали ҳаракат дар роҳ,
аз қабили идора намудани воситаҳои нақлиёт бо шишаҳои сиёҳу хира бидуни иҷозати мақомоти махсуси давлатӣ бе рақамҳои қайди давлатӣ бо рақамҳои қайди давлатии бегона ба самти муқобили хатти ҳаракати воситаҳои нақлиёт баромадан, инчунин санҷиши ҳолати техникӣ ва қарздории воситаҳои нақлиёт аз маркази автоматикунонидаи идораи нақлиёт ва тартиботи ҷамъиятӣ ё худ шаҳри бехатари раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ мебошад. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки вақтҳои охир аз тарафи як қатор ронандагони воситаҳои нақлиёти мусофирбар, махсусан такси ва микроавтобусҳо, оддитарин қоидаҳои ҳаракат дар роҳ риоя карда намешаванд. гузашта аз ин, ронандагон ҳангоми саворкунӣ ва фуровардани мусофирон дар хаттҳои дуюм ва сеюми ҳаракат дар гузаргоҳҳои пиёдагардон ва ҳудуди чорраҳаҳо бозист менамоянд. бо ин кирдорашон онҳо ба ҳаракати мунтазами дигар воситаҳои нақлиёт ва пиёдагардон монеа эҷод карда сабаби тамбашавии кӯча ва роҳҳои автомобилигард мегарданд. зимни гузарондани чорабиниҳои мақсандок дар ҳудуди шаҳри душанбе аз тарафи кормандони вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати риоя накардани қоидаҳои ҳамлу нақли мусофиркашонӣ ва бидуни талаботи меъёрҳои муқарраргардидаи хизматрасонии нақлиётӣ ба мусофиркашонии ғайриқонунӣ машғул буда, тибқи моддаи 510 қисми 2 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон, моддаи 312 қисми 1 яъне идора намудани воситаи нақлиёт бо рақамҳои ноаён, инчунин барои аз тарафи ронандагони воситаҳои нақлиёт риоя накардани талаботҳои аломатҳои роҳ, нишонаҳои роҳ барои нигоҳ доштани воситаҳои нақлиёт дар хатҳои якум ва дуюм, ҳудуди чорраҳҳо ва гузаргоҳҳои пиёдагард, инчунин ба вуҷуд овардани монеа ба дигар воситаҳои нақлиёт якчанд парвандаҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ба расмият дароварда воситаҳои нақлиёт дар ҷаримагоҳҳои махсуси бозрасии давлатии автомобилӣ то ислоҳи камбудиҳо боздошт гардиданд. аз ҷумла Шодиев Даврон соли тавдош 1988 сокини ноҳияи Фирдавсӣ, ронандаи автомошинаи Mercedes Benz Sprinter, рақами қайди давлатиаш 4748 NO01, Қосимов Манучер сокини шаҳри Душанбе, ронандаи автомошинаи Lexus 350 бе рақами қайди давлатӣ ва бе иҷозати сиёҳшиша, Алиев Ҷоми соли тавдош 1996 сокини ноҳияи Фирдавсӣ, ронандаи автомошинаи Hyundai Accent, рақами қайди давлатиаш 1964 AG10, Комилов Хоҷимаҳмад соли тавдош 1992 сокини ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе, ронандаи автомошинаи Mercedes Benz Sprinter, рақами қайди давлатиаш 1745 OS01, Саидов Аслиддин соли тавдош 1986 сокини ноҳияи Файзобод, ронандаи автомошинаи Opel Astra, рақами қайди давлатиаш 3361 BB08, Бобиев Субҳонали соли тавдош 2003 сокини ноҳияи Файзобод, ронандаи воситаи нақлиёти Opel Astra G, рақами қайди давлатиаш 0307 AV03, Саидов Бобошоҳ соли тавдош 1985 сокини ноҳияи Файзобод, ронандаи воситаи нақлиёти Opel Caravan, рақами қайди давлатиаш 0233 KK01. ҳамзамон қайд кардан ба маврид аст ки яке аз сабабҳои дигари тамбашавии баъзе кӯчаҳу роҳҳои ҳамшавати масҷидҳо ҳангоми адои намози ҷумъа ин риоя нагардидани талаботи моддаи 324 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон, яъне таваққуф намудани воситаҳои нақлиёт дар хатҳои якум ва дуюми ҳаракат, ҳудуди чорраҳаҳо, истгоҳҳо ва роҳҳои пиёдагард, инчунин ба вуҷуд овардани монеа ба дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ мебошад. нисбати чунин ронандагон аз ҷониби кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ парвандаҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ба расмият дароварда воситаи нақлиёти онҳо тариқи автомошинаҳои таҳвилӣ ба ҷаримагоҳҳои махсуси бозрасии давлатии автомобилӣ дастрас карда шуданд. муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилигарди ноҳияи Рӯдакӣ 268 километри роҳҳоро дар мувозинат дошта нигоҳубин ва хизматрасонӣ менамояд ки аз ин 835 километри онро роҳҳои аҳамияти байналмилалӣ дошта, 134 километрашро роҳҳои ҷумҳуриявӣ ва 115 километри онро роҳҳои маҳаллӣ ташкил медиҳанд. дар тавозуни муассиса ду ағбои аз ағбои Фахробод ва ағбои Султонобод мебошад ки барои давраи тирамоҳ зимистон нигаҳдории ҳар ду ағбаҳо дар мувозинаи муассиса мебошад. тибқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба давраи тирамоҳ зимистони солҳои 2024-2025 муассиса дар назди худ нақша чорабиниҳо тартиб намуда аз рӯи амалӣ карда истодааст. ин ҳам бошад 2400 метри куби маводи зидди лағжиш, 5000 литр сӯзишвори дизелӣ, 15 тонна ангишсан, 15 метри куби ҳезум дар нақша буд ки муассиса ба пуррагӣ нақшаро иҷро намудааст. дар тавозуни муассиса барои зимистонгузаронӣ 16 адад техникаҳои гуногун мебошад ки 16 адад пурра омода барои зимистонгузаронӣ тайёр мебошад. яке аз самтҳои кору фаъолияти муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилигарди ноҳияи Рӯдакӣ ин таъмини саривақтии иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 192 ки аз 3 марти соли 2024 ҷиҳати саривақт омода намудани муассиса барои тирамоҳ зимистони солҳои 2024-2025 мебошад. муассисаи мазкур то 5 ноябри соли равон
нақшачорабинии таҳия намударо бо пуррагӣ иҷро намудааст. инчунин масъулини муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилигарди ноҳияи рӯдакӣ ҷиҳати таъмин намудани бехатарии ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар роҳҳои автомобилигарди ноҳия дар соли 2024 104 адад аломатҳои роҳро насб намуданд. роҳандозӣ гардидани озмунҳои ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат Тоҷикистон ватани азизи ман ва фуруғи субҳи донои китоб аст дар баландбардоштани сатҳи маърифатнокӣ, рушди маънавиёт, ташаккули тафаккур, дарёфти падидаҳои нав, муаррифии нафарони соҳиби истеъдод ва ҷалби табақаҳои гуногун ба китобу мутолиа ва рушди санъати ҳунарӣ заминаи мусоид гузошт. ин нукта зимни вохӯрии роҳбарияти вилояти Хатлон бо ҷавонони фаъоли вилоят зикр гардид. ҳамзамон дар ин чорабинӣ ғолибони даври ниҳоии озмунҳои ҷумҳуриявӣ ва вилоятӣ бо ифтихорномаву сипоснома ва мукофотҳои пулӣ қадршиносӣ гардиданд. тафсилоти бештар дар матлаби ҳамкоронамон аз шаҳри Бохтар. дар кӯхи фарҳанг ва маркази иттилоотии шаҳри Бохтар маросими ҷоизасупории ғолибони даври вилоятӣ ва даврҳои ниҳоии озмунҳои ҷумҳуриявии илмфуруғи маърифат Тоҷикистон ватани азизи ман ва фуруғи субҳи доноии китоб аст доир гардид, ки дар он раиси вилояти Хатлон иштирок намуда аз намоиши дастоварду асарҳои офаридаи ғолибони ҳудуди вилоят дида намуда барои иштироки фаъолонаашон баҳои баланд доданд. имрӯз маҳсули эҷоди шогирдамон Зулҳиҷа Абдуллозодаро ба намоиш овардем, ки иштирокчии даври ниҳоии озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман се либосро коркард кардааст. ин яке аз либосҳое ки ба хазинаи либосҳои миллии тоҷикӣ ворид шудааст бо номи куртақаламӣ. дар чанд сол пеш ҳофизои кулоб як сурудро мехондам бо номи куртақаламӣ, нақаротиш куртақаламӣ буд. дар асоси шеъри шоир ҳамин киртоҳо эҷод шудаанд. шогирди мо бо пораи нав ҳамин либосҳоро эҷод кард, маторо ҳам хичонам эҷод карданд. ҳамин либосҳо дар байни 16 соат иҷро мешавад, омода мешавад. ғолиби шоҳҷоизаи озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст. аз рӯи номинатсияи адабиёти муосири тоҷик дар соли 2024 мебошам. соли панҷум аст ки дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст иштирок менамоям ва хеле хушҳол ҳастам, ки имсол соҳиби шоҳҷоизаи озмун гардидам. миннатдории худро сараввал ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, омӯзгорон ва волидайнам, ки дар ин роҳ маро дастгирӣ намуданд, мерасонам. ба ҳамсолони худ тавсия медиҳам, ки вақтҳои холигии худро беҳуда сарф накарда, ҳамеша рӯ ба китоб ва китобхона биёранд ва дар чунин озмунҳои сатҳи баланд иштирок намуда соҳиби ҷоиза ва ҷойҳои намоён гарданд. дар оғози маросими ҷоизасупорӣ раиси вилоят ба сухан баромада иброз дошт, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои рушди фарҳангу ҳунар тамоми тадбирҳои заруриро амалӣ намуда тавассути баргузор намудани озмунҳои ҷумҳуриявӣ ба амсоли Тоҷикистон ватани азизи ман наврасону ҷавонони боистеъдоду лаёқатманд тарбия мешаванд, ки василаи муҳими муаррифии ҳунари асили тоҷик дар арсаи байналмилалӣ мебошад. ҳамзамон зикр гардид, ки озмуни мазкур аз соли 2019 аз рӯи жанрҳои гуногуни соҳаи санъат дар 5 номинатсия чеҳраҳои навро аз миёни ҷавонони хушсавқу боистеъдод муаррифӣ намуда, соли аввали баргузории озмун довталабон аз шаҳру ноҳияҳои вилоят ҳамагӣ 500 нафарро ташкил медоданд. соли равон теъдоди иштирокчиёни озмун дар вилоят ба 1388 нафар расида, нишондиҳандаҳо низ аз 7 ҷойи ифтихорӣ дар соли 2019 ба 16 ҷой дар соли равон баробар гардида, 1 ҷойи якум, 8 ҷойи дуюм ва 7 ҷойи сеюмро ташкил медиҳад. иштирокчии соли панҷуми озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст. аз рӯи номинатсияи адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоҳӣ зиёда аз 600 китоб, 666 шеър, 200 ғазал, 200 рубоӣ, 300 чистон, 300 зармасалу мақол, 100 латифа ва 100 панд аз бар намудам. ман дар соли 2024 аз рӯи номинатсияи адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоҳӣ сазовори шоҳҷоизаи озмун гардидам. пеш аз ҳама миннатдории худамро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззам миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки чунин озмунҳоро барои мо ҷавонон пешниҳод гардидааст. сараввал дар дарви аввал барои ман каму как душвор буд, лекин ин зиноро пасисар кардем ва дар даври вилоятӣ сазовори ҷои дуюм гардидам ва ниҳоят рохат ба даври
سوم آزمون جمهوریوی گردم که در آنجا سزاوار جای سوم گردم از نامیناسیون کمپوزیتوری ژانر انعنوی یعنی بسته‌کاری آهنگساز. рафти баргузории озмунҳо нишон дод ки шавқу ҳаваси на фақат хонандагону донишҷӯён омӯзгорону кормандони фарҳангу санъат балки намояндагони ҳамаи зинаҳои таҳсилот донишҷӯёну магистрантҳо омӯзгорон шоирону нависандагон косибон кишоварзон нафақахӯрон ва дигар намояндагони касбу кори гуногун ба хониши китоб мутолиаи асарҳои манзуму мансур ва эҷоди назму наср хеле афзун шудааст. ҳамзамон ин озмунҳо дар муаррифии шоисаи тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ тавассути илму ҳунар василаи беҳтарин дониста мешавад. چند سال است که در وطن عزیزمان تاجیکستان آزمون‌های سطح جمهوریوی به مانند فروغ صبح دانایی کتاب است، این فروغ معرفت، تاجیکان آینه تاریخ ملت، فروغ صبح دانایی کتاب است برگزار می‌گردد و من هم در سال 2022 در آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است اشتراک کرده سزاوار شاه جایزه این آزمون گشتم. مقصد اساسی این آزمون‌ها که با تشبث به واسطه پژوهای معظم ملت برگزار گشته است این سراول دریافت چهره‌های نوی سخنور و سخندان، دریافت نمان شخصانی که یک مهارت دارند و آنها را این آزمون‌ها پیدا می‌کند و به جامعه یعنی معرفی می‌سازد و غیر از آنی که این آزمون‌ها همین غالبان را با جایزه‌های مادی ҳавасманд мекунад инчунин боз дорад анам имтиёзҳое ки аз он бевоситаи иштирокчиён истифода мебаранд махсусан дар анамин озмуни ҷумҳуриявӣ фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст ки яке аз имтиёзҳои ин баъд аз хатми муассисаи таълимӣ мо ғолибон метавонем ки ба дилхоҳ донишгоҳҳои худ ба тариқи буҷавӣ дохил шавем ва ман ҳам баъд аз хатми муассисаи таълимӣ ба донишгоҳи давлатии тиббии хатлон дохил шудам ва айни ҳол дар курси якуми ин донишгоҳ дар факултаи тиббӣ таҳсили худро давом дода истодам. сипас дар вазъияти идона ба ғолибони озмунҳо ва омӯзгороне ки шогирдонашон дар давраҳои вилоятиву ниҳоии озмунҳои ҷумҳуриявии илмфуруғи маърифат тоҷикистон ватани азизи ман ва фуруғи субҳи доноии китоба сазовори ҷойҳои намоён гардида буданд бо ифтихорномаву сипоснома ва мукофотҳои пулии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон қадрдонӣ гардиданд. дар қисмати ҷанббастӣ аз ҷониби аҳли ҳунари вилоят суруду таронаҳои ватандӯстона ва рақсҳои мавзун пешкаши аҳли толор гардид. гузориши муҳаммадризо шарифзода, фирӯзҷон Қурбонов барои барномаи иттилоотии Навид аз шаҳри Бухтар. дар доираи татбиқ амалии барномаи маҷмӯъавии рушди соҳаи чорводорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон парвариш ва хушзодкунии чорвои калони шохдор дар ноҳияҳои баландкӯҳи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон идома дорад. дар заминаи ин барнома зиёда аз 70 сарқутос аз ноҳияи Мурғоб ба ноҳияҳои Ишкошим ва Рошдқалъа оварда шуд. мутобиқи маълумоти оморӣ дар минтақаи Помири Шарқӣ беш аз 24 000 сарқутос парвариш меёбанд ки бештар аз 19 000 ба ноҳияи Мурғоб рост меояд. иқлими баландкӯҳи Мурғоб назар ба дигар ноҳияҳои кӯҳӣ барои рушди қутузпарварӣ хеле мутобиқ аст. мутахассисон яке аз хатарҳоеро ки ба рушди ин соҳа монеа эҷод мекунад сардии ҳаво ва боришоти пай дар пайру маънидод менамоянд. гуфта мешавад ки агар барф зиёд набошад қутуз бе ягон мушкилӣ гиёҳу алафҳои табииро пайдо мекунад, аммо агар замин пурра барфпӯш бошад қутуз гурусна ва аз ҳаракат боз мемонад. аз ин рӯ дар назди ҳар як чарогоҳ дар ноҳияи Мурғоб хӯроки кофӣ захира шуда дар сурати тағйири ҳаво чорво дар муддати то 1 моҳ аз хӯрок таъмин мегардад. бояд гуфт ки қутузпарварӣ дар мамлакат яке аз соҳаҳои муҳими чорводорӣ ба ҳисоб рафта ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба рушди бемайлони он таваҷҷӯҳи хоса равона намуда баҳри зиёд кардани саршумори ин намуди чорво барномаи махсуси давлатӣ низ қабул кардааст. ин аст ки 70 сарқутус аз ноҳияи Мурғоб ба ноҳияи Ишкошим ва Рошдқалъа интиқол дода шуда барои хоҷагиҳои қутузпарварӣ тақсим карда шуданд. аз тарафи вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон 70 сарқутусҳо аз ноҳияи Мурғоб барои такмил додани рушди соҳаи қутузпарварӣ дар ҷумҳурӣ харидорӣ карда шуд. тибқи дастури роҳбарияти вилояти худмухтори Бадахшони кӯҳӣ дар ноҳияҳои Рошдқалъа ва Ишкосим ин саршумори қутузҳо дастрас карда ба хоҷагиҳои деҳқонӣ ва фермерӣ таҳти тақсимоти идораи сарриёсати кишоварзии вилоят дода шуд. ҷавонаҳое ки барои рушди соҳаи қутузпарварӣ мо дастрас карда шуд ҳам аз институти академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳам аз
хоҷагоҳи фермерии ноҳияи мурғоб. қутузпарварӣ яке аз соҳаҳои камхароҷот ва сердаромади чорводорӣ буда дар минтақаҳои баландкӯҳи кишвар манбаи истеҳсоли гӯшту пӯсти аз ҷиҳати экологӣ тоза маҳсуб меёбад. бояд зикри дошт ки дар асоси барномаи маҷмӯавии рушди соҳаи чорводорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2018-2022 зиёд намудани саршумори ин ҳайвони калони шохдор ва корҳои хушзодкунии қутуз дар мамлакат ҷараён доранд. ноҳияи рӯшқала худ ноҳияи чорвопарвар аст. минтақаи болои он чорвопарвариро баро мондааст ва айни ҳол дар ҳудуди ноҳияи рӯшқала 1675 сар қутуз мавҷуд буда. водии ҷавшангоз яке аз водиҳое ҳаст ки барои парвариши махсусан яъне чорвои шохдори калон махсусан қутуз бисёр мусоид мебошад ва агар фикр канем дар фаслҳои зимистон инҷо барфам камтар меборад, бинобар ин парвариши ҷавонаҳои қутуз дар ноҳия бисёр мусоид аст ва хоҷгоҳи фермерӣ кӯшиш мекунанд ки аз ҳар як ҷавонаҳои қутуз яъне наслҳои зарурӣ ба даст оранд. ва бояд қайд намуд ки дар соли 2021 ба тибқи барномаи қутузпарварӣ ба ноҳия 70 сар қутуз дода шуданд ва аз 70 сар яъне оно ба 89 сар расиданд. зиёд намудани саршумори чорво ва баланд бардоштани сифатҳои генетикии он дар баробари таъмини эҳтиёҷоти хоҷагиҳои деҳқонӣ, таъмини аҳолии Тоҷикистон бо маводи озуқаворӣ, инчунин барои фароҳам овардани ҷойҳои навикорӣ барои сокинони ноҳияҳои кӯҳӣ муҳим маънидод карда мешавад. аз 70 сар қутуз 50 сар барои ноҳияи рӯшқалъа ҷудо гардида, дар ҷамоати деҳоти сежди ноҳия барои парвариши он шароити қулай муҳайё карда шуда, 20 сар қутуз бошад ба ноҳияи ишкошим интиқол дода шуданд. шуруъ аз соли 1985 бо пешниҳоди Ассамблеяи генералии Созмони Милали Муттаҳид ҳамасола 5 декабр дар ҷаҳон рӯзи байналмилалии волонтерон таҷлил карда мешавад. Дар ҳамин замина дар ноҳияи Тимур-Малик ҳамоиш доир гардид. гузариши ҳамкоронамон дар ин хусус. бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи Тимур-Малик бахшида ба рӯзи байналмилалии волонтерон мизи мудаввар доир намуд. дар ин вохӯрӣ гуфта шуд ки накӯкорӣ ва анҷоми амалҳои хайр ҷиҳати тарбияи шаҳрвандон дар рӯҳияи меҳнатдӯстӣ, эҳтироми якдигар, масъулиятшиносӣ, поквиҷдонӣ ва муттаҳидӣ заминаҳои мусоид фароҳам меорад. ҳадафи асосии фаъолияти волонтерӣ иҷрои корҳои хайриявӣ, бардошти таҷрибаи иҷтимоӣ барои шаҳрвандон, тавсияи рушди шахсият, омӯхтани таҷрибаи кор аз рӯи ихтисоси интихоб намуда ва имкони шинохти худ дар ҷомеа мебошад. илова карда шуд ки волонтерӣ ин майдони оғози рушди касбии ҷавонон аст ки робитаи ҷамъиятиашонро тавсия медиҳад. агар ба таърихи пурғановати халқамон назар афканем, дар он низ ризокориро зиёд мувоҷеҳ мегардем. дар гузашта миёни мардуми мо шаклҳои ҳаракати волонтерӣ ба мисли ҳашар вуҷуд доштанд. илова гардид ки дар ноҳияи Тимур-Малик аз ҳисоби ҷавонон сафи волонтерон рӯз ба рӯз афзоиш меёбад. ҳоло дар ноҳияи Тимур-Малик расман 42 нафар фаъолияти волонтерӣ мебаранд аз ҳудуди ноҳия, аз деҳоту аз дигар ҷамоатҳои дурдаст ва фаъолиятшон ҳам қаноаткунанда аст то ҳол ва бо мо кӯшиш карда истодаем ки ҳамин фаъолиятро боз даҳчанд кунем, чун тавониста бошем барои ҷомеа бо ҳамин фаъолияти волонтерӣ хизмате карда бошем. дар ин ҳамоиш ба як қатор ҷавонон ки дар фаъолияти волонтерӣ хеле фаъол мебошанд, сипоснома ва тӯҳфаҳои бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳия супорида шуд. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Тимур-Малик барои барномаи Навид. хабарҳо аз хориҷи кишвар. яке аз марказҳои илми таҳқиқотии донишгоҳи Алмансури Миср ба китоби рекордҳои Гиннес шомил шуд. дар қаъри мурдаи баҳри мурда қубурҳои ихроҷи намак пайдо шуданд. шарҳи ин ва чанд хабари дигар дар саҳифаи навбатии барнома.